дастурамали корбарӣ барои омӯзгор. барои ворид шудан ба сомонаи едониш дар сатри браузери дилхоҳ бо ҳарфҳои лотинӣ едониш.tj навишта тугмачаи ҷустуҷӯро пахш намоед. ба шумо саҳифаи асосии барнома дастрас мешавад. барои дохил шудан ба утоқи шахсӣ сатрҳои логин ва рамзро пур карда тугмачаи дохилшавиро пахш намоед. логин ва рамз аз ҷониби маъмури барнома бо тариқи смс ба телефони мобилии шумо ирсол карда мешавад. пас аз дохил шудан ба утоқи шахсӣ ба омӯзгор имкониятҳои зерини барнома дастрас мешаванд. ҷадвали дарсӣ, журнали синфӣ, синфи ман, омӯр. дар қисми ҷадвали дарсии ман унсурҳои мазкурро дар бар мегирад. ҷадвали дарсии худи омӯзгор, оғоз ва анҷоми дарсҳо, фанни таълимии омӯзгор, синфҳо ва синфхонаи дарсиро нишон медиҳад. масалан, омӯзгор роҳбари синфи ҳафти Б мебошад. ҷадвали дарсии ҳамин синфро дар ин саҳифа дида метавонад. ҳангоми дар якчанд синф роҳбари синфӣ доштани омӯзгор дар барнома ҳар як синф ба таври алоҳида нишон дода мешавад. тугмачаи интихоби давра барои дастрасӣ пайдо кардан ба давраи зарурӣ сатри интихоби давраро пахш кунед. ба шумо тақдим дастрас мешавад ки аз он метавонед давраи заруриро интихоб намоед. пас аз он ба шумо маълумоти давраи муайян дастрас мешавад. дар қисмати журнали синфӣ саҳифаҳои журнали синфҳоро ки дар барнома мавҷуданд нишон медиҳад. ба омӯзгор рӯйхати ҳамаи синфҳое ки ӯ дар онҳо дарс медиҳад дастрас мешавад. дар сатри якуми саҳифа ҳамон синфе ҷой дошта мешавад ки ӯ дар он роҳбари синф мебошад. дар давоми рӯйхат синфҳое ҷойгир шуданд ки омӯзгор дар онҳо дарс медиҳад. дар саҳифаи синфе ки омӯзгор дар он роҳбари синф мебошад, ӯ маълумот оид ба баҳоҳо, давомоти хонандагон, шарҳҳои гузошташудаи омӯзгорон, мавзӯъҳои дарсӣ ва вазифаҳои хонагии хонандагонро танҳо метавонад мушоҳида намояд. барои оғози кор дар қисмати журнали синфи омӯзгор бояд синфи муайянеро интихоб намуда дар болои он пахш намояд. сипас танҳо аз фанҳои таълимии худ метавонад маълумоти зеринро воридӣ барнома намояд. баҳоҳо ва шарҳи онҳо дар ҳолати зарурат, қайди давомоти хонандагон, намуди дарс, мавзӯи дарсӣ ва вазифаи хонагӣ. бо пахш намудани тугмачаи интихоби фан аз рӯйхати фанҳои пешниҳод гардида фанни заруриро интихоб намоед. пас аз интихоб ба омӯзгор ҳамон саҳифаи журнали синфии интихобшуда дар давраи муайян дастрас мешавад. барои ворид намудани маълумот тугмачаи намуди дарсро пахш карда маълумоти заруриро интихоб карда дар он сабт намоед. пас аз он дар сатри пайдошуда мавзӯи дарс ва вазифаи хонагиро пур карда сабт намоед. барои корбарӣ дар журнали синфӣ хонандаи муайянро интихоб намуда пас аз он дар сатри пайдошуда бо пахши тугмачаҳои муайян ба ӯ баҳо, ғоиб ва шарҳи баҳои гузошташударо навишта мумкин аст. дар сурати шарҳ додани баҳо дар барнома ин баҳо бо нишонаи сурх ишора карда мешавад. инчунин барнома дар сутуни холимиёна ва чоряк баҳои тавсиявиро пешниҳод менамояд. омӯзгор метавонад аз баҳои тавсияшуда истифода барад ва ё мустақилона баҳои муайянеро дар барнома сабт намояд. танҳо пас аз гузоштани баҳо аз ҷониби омӯзгор баҳои чоряк ҷамъбаст карда мешавад. дар қисмати синфи ман ба шумо имкониятҳои мазкур дастрас мегарданд. рӯзномаҳо, давомот, фаъолияти волидайн. дар қисми рӯзнома тугмачаи интихоби синфро пахш карда тугмачаи интихоби хонандаро пахш намоед. ба шумо насаб, ном ва номи падари хонанда дастрас мешавад. хонандаро интихоб намуда ному насабашро пахш намоед. маълумоти рӯзномаи хонанда пурра дастрас мешавад. барои дастрасӣ ба маълумоти дилхоҳ барои санаи муайян тугмачаи санаро пахш намоед. маълумоти дарсҳо, фанни дарсӣ, мавзӯи дарс, вазифаи хонагӣ ва баҳоҳо бо шарҳҳояшон пешниҳод карда мешавад. ҳангоми анҷоми ҳафтаи таълимӣ яъне рӯзи шанбе омӯзгор роҳбари синф ҳатман рӯзномаҳои хонандаҳоро аз назар гузаронда тугмачаи рафтор ва кӯшишро пахш карда аз он ҷо маълумоти заруриро интихоб намуда онро сабт менамояд. пас аз он бо пахши тугмачаи гузоштани имзои роҳбари синф дар рӯзнома гузошта мешавад. роҳбари синф барои равон намудани паём ба волидайн тугмачаи хабарнома ба волидайнро пахш намуда дар сатри пайдошуда матни заруриро навишта тугмачаи ирсолро пахш менамояд. дар қисми давомот ҳангоми дар санаҳои муайян ба дарс ҳозир нашудани омӯзгорон дар журнал нишонаи ғеро сабт менамояд.
дар сурати пешниҳод намудани ҳуҷҷати таздиқкунандаи узрнок будани ғоиби хонанда, омӯзгор тугмачаи ғерро пахш намуда вобаста ба санаҳои дахлдор маълумоти заруриро қайд менамояд. дар ин сурат дар ҳамин давра аз ҳамаи фанҳо ғоибҳо ба ғоиби узрнок яъне ғ ва у мубаддал мегарданд. фаъолияти волидайн дар ин қисмати барнома омӯзгор фаъолнокии волидонро дар барнома мушоҳида карда метавонад. дар ин қисмат дар баробари номи хонанда номи волидайни ӯ нишон дода шудааст. бо ранги баланд онҳое нишон дода шуданд ки аллакай дар барнома ба қайд гирифта шуданд ва аз он истифода мебаранд. бо ранги хокистаранг бошад онҳое ишора шуданд ки ҳоло ба барнома пайваст нашуданд. инчунин дар ин сатр санаи охирини ворид гардидану истифода бурдан аз барномаро мушоҳида намудан мумкин аст. ҳангоми ба ному насаби хонанда пахш кардан ба шумо маълумоти пурра оид ба ин хонанда пешниҳод мешавад. қисмати омор ҳисоботи давра ба давра ва рейтинги хонандагонро дар бар мегирад. шакли ТМ яке аз ҳисоботи оморӣ мебошад ки муассисаи таълимӣ дар аввал ва охири соли таҳсил месупорад. барои баровардани ҳисоботи мазкур ба ҳолати аввали соли таҳсил тугмачаи ишорашударо интихоб намуда аз рӯйхати пешниҳод гардида лозимаро пахш намоед. ҳисоботи интихобшуда бо тарзи худкор автоматӣ тартиб дода мешавад агар омӯзгор дар барнома маълумоти заруриро сари вақт ва дуруст ворид карда бошад. барои гирифтани ҳисоботи шакли ТМ3 тугмачаи ишорашударо пахш намуда аз рӯйхати пешниҳод гардида шакли заруриро интихоб менамояд ва сипас метавонад онро чоп намояд. ҳисоботи интихобшуда бо тарзи худкор автоматӣ тартиб дода мешавад агар омӯзгор дар барнома маълумоти заруриро сари вақт ва дуруст ворид карда бошад. қисми ҳисоботи пешрафт ҳисоботе мебошад ки дар пешрафт ва рафтори хонандагонро дар давраҳои муайян ва аз ҳама фанҳо дар алоҳидагӣ нишон медиҳад. ҳисобот бо тарзи худкор автоматӣ дар барнома тартиб дода мешавад ва омӯзгор онро чоп карда метавонад. инчунин саҳифаи дуюми ҳисоботи пешрафт низ ба тариқи худкор автоматӣ дар барнома тартиб дода мешавад. дар қисми ҳисоботи давомот ғоибҳои босабаб ва бесабаб ба тариқи худкор яъне автоматӣ тартиб дода мешавад агар омӯзгор маълумоти заруриро сари вақт ва дуруст ба барнома ворид намояд. ҳангоми аз тарафи омӯзгор ва маъмури барнома дуруст ва сари вақт ворид намудани маълумоти зарурӣ дар барнома ҳисоботи нақшаи таълимӣ бо тариқи худкор автоматӣ тартиб дода мешавад. барои гирифтани ин ҳисобот аз ҳар як фан дар алоҳидагӣ тугмачаи интихоби фанро пахш намуда онро чоп карда метавонед. қисми рейтинг рейтинги хонандагонро дар бар мегирад. дар қисмати рейтинг маълумот оид ба пешрафти таълими хонандаи мушаххас аз фанҳои дарсӣ дар умум ва дар алоҳидагӣ мушоҳида намудан мумкин аст. ҳамчунин вобаста ба он рейтинги хонандаи мушаххас дар муқоиса бо дигар хонандагони синф мактаб ва дигар муассисаҳои таълимӣ ки дар барнома фаъол ҳастанд пешниҳод карда мешавад. барои дидани рейтинг тугмачаи интихоби фанро пахш намуда фани дилхоҳро интихоб намуда маълумоти заруриро дар давраи ҷорӣ дида метавонед. барои дидани давраи гузашта интихоби чорякро пахш намуда чоряки заруриро интихоб намоед ва маълумотро дастрас кунед. хизматрасонии мазкур барои омӯзгор тавсиявӣ буда барои омӯзгор мусоидат менамояд ки қобилияти хонандаро аз фани мушаххас ташхис намуда барои дар олимпиадаву озмунҳои фанниву зеҳнӣ пешниҳод намудани онҳо кӯмак расонад. ҳангоми фаромӯш кардани рамз тугмачаи рамзро фаромӯш кардамро пахш карда дар сатри пешниҳодшуда рақамҳои мобилии худро дохил намуда тугмачаи гирифтани кодро пахш намоед. коди ба телефон омадаро дар сатри муайян шуда нависед. пас аз он ба шумо утоқи шахсӣ дастрас мешавад. сипас барнома ба шумо иваз намудани рамзро пешниҳод менамояд ва шумо рамзи дилхоҳро метавонед сабт намоед. едониш барномаи иттилоотии соҳаи маорифи шаҳри Душанбе бо ташаббуси мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе, сараёсати маорифи шаҳри Душанбе, корхонаи воҳиди давлатии шаҳри хушманд Smart City, муассисаи давлатии маркази таҳлили иттилоотӣ назди сараёсати маорифи шаҳри Душанбе, ширкати барномасозии миллӣ Ватан ИКТ.